Имрӯз, санаи 17 ноябр, севумин филиали маркази хизматрасонии «Алиф» ба кор шурӯъ кард. Дар ифтитоҳи расмии ин марказ муовини раиси шаҳри Хуҷанд Фирӯза Нуруллозода иштирок намуда, бо шароити марказ шиносоӣ пайдо кард. Бино ба гуфти масъулин, мақсад ва ифтитоҳи маркази мазкур ин боз ҳам беҳтару хубтар ба роҳ мондани хизматрасонӣ ба мизоҷон маҳсуб мешавад. Дар шаҳри Хуҷанд аз тарафи «Алиф» сеюмин маркази хизматрасонӣ мебошад, ки яке аз калонтарин марказҳо ҳисобида мешавад. Инҷо мақсади кушодани маркази хизматрасониямон ин боз ба мизоҷонамон наздиктар шудан, яъне боз ҳам ҷойҳои васеътаринро пешниҳод кардан, то ки ҳама мизоҷонамон ба таври қулай омада, корҳои ба худашон лозимаро анҷом диҳанд. Дар маркази хизматрасонии зерин мизоҷонамон метавонанд аз хизматрасониҳои мо, яъне гирифтани кортҳои пластикӣ, кортҳои қарзӣ, инчунин пешбурди амалиётҳои хазинавӣ, амалиёти бо амалиётҳои асъори хориҷа низ ба роҳ монда мешаванд, ки бемалол метавонанд омада, бо ҳама гуна саволҳои худашон муроҷиат кунанд. Мо омода мешавем, ки ҳамаи хизматрасоние, ки мо дорем, ба дараҷаи олӣ ба ҳамаи мизоҷонамон пешкаш намоем. Мисол, корти миллӣ дорем, кортҳои Виза, кортҳои қарзии «Салом» ҳаст, ки яке аз беҳбудии калонаш ин мебошад, ки мо яъне кортро пешниҳод мекунем бо лимитҳои муайян. Онҳо метавонанд аз мағозаҳое, ки бо мо ҳамкорӣ мекунанд, рафта, аз ҳамон ҷо бемалол харидорӣ намоянд. Яъне бо як корт онҳо якчанд амалиётҳои худро анҷом дода метавонанд аллакай. Матлуба Раҳимова як сол инҷониб аз хизматрасониҳои ширкати «Алиф» васеъ истифода мебарад. Ӯ мегӯяд, ки ширкати «Алиф» ба вай хеле писанд аст, зеро фоизҳои паст дорад ва барои мизоҷон хеле муфид аст. Матлуба Раҳимова аллакай ду маротиба аз хизматрасонии ин ширкат истифода бурдааст. Имрӯз низ ӯ барои дастрас намудани маҳсулоти ба худ лозим ба маркази хизматрасонии «Алиф» омадааст. Ҳамин Алифи банка кушода кушодагишба анча хеле хурсандам. Ман телефони мобилни мегирифтагӣ будам, ҳамон ба як бор омда инҷава. Як сол иси ҳамкорӣ мекунам, ду бор харид кардам, ман ба хело маъқулай. Инчунин аз ҷониби намояндаи маркази хизматрасонии «Алиф» иттилоъ дода шуд, ки тахфифи ҷумъа баргузор мегардад. Дар он фоизи солонаи қарз қариб 8% кам карда мешавад, ки ин барои мизоҷон хеле муфид аст. Тахфифи мазкур аз санаи 26 ноябр то 4 декабр идома хоҳад ёфт. Гузориши Меҳрангези Абдуаҳад ва Насиб Бабоев барои барномаи иттилоотӣ «Хабар».